ассалому алайкум дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Ин кадом метроҳай? Метро Алматинский. Дар метро Алматинский дар ҳиҷомаи бародармон Тоҷ такси, ин ки ҳозир худаш дар Тоҷикистон иншоалло нияти омадан дорад. Яъне ҷои ҳиҷомаш ба шароитҳои тинҷ, ҳиҷома, гаймарид, ҳамаи хизматрасониш чӣ мегӯям ба сатҳи аъло. Ин бародар дар фитобочка, дита фитобочка, душ, мақсад тамоми шароити иҷа муҳайё кардагия. Ҳиҷома чанд сомад? 3000 рублей. 3000. Фитобочка, массаж, душ, гаймари чанд сомад? Процедураш 7000 рублей места. Процедураш ина 7000. Хулоса ки шифо дасти парвардигора бародарон хам накшам тамам. Сёмка кунам рекорд акт. Бародарон ина бародар гаймари гирифтасе хай он бош карай. Иҷа хай ҳиҷомашу ина рақамои телефонш дамиҷа. Плюс ина бародар да иҷа ён бошай. Ва дигариш да дарни бочкай. Хулоса база ми нигаҳ накарда. Ина бо звонокош ва бис. Ина иҷа ҷой дору, пору, ҳама чизои мусалмонӣ дорам бародаро. Рақамо дори экран занг бизани аз нӯи бобоҷон 88 салом миге. Аллоҳ нигаҳбон. Муҳим нест ки дар ҷой. ҳама вақт дастгир бошем. Метро Алматинский дар вихат меброяд, намедонам 100 метр шо ба ҳамин ҷара. Салому алайкум. Тоҷ такси ба пеш. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам.